Ассалому алейкум, бародари азиз. Хуш омадед ба шабакаи специалисти ЖК. Бо шумо ҳастам усто. Чихеле ки дар навор мебинед, дӯстони азиз, мо дар дохили хонае ки ремонт кардем. Имрӯз рӯзи охирон, рӯзи кори мо аст, яъне буд кардем, бародари азиз, ва бинед ки хона тайёр шудааст. Потолокошам потолокои классик аст, ремонтшам ҳамаш, бародари азиз, ягон ҷо рангуша дигаргун кардагӣ нестем. Ва чихеле ки мебинед дар чанд ҷо, яъне потолокои чихеле ки дӯстони азиз худтон медонед, потолокои классик ҳози мода рафтес аст дар ҳама ҷо ва мо дар ин хона, бародаро, ягон хел потолокои дигаргун назадем, ҳамаш потолокои яъне хайтек, бародаро, светош ҳамаш сафед, стена, потолок ҳамаш сафед ва стенаҳо ҳамаш лепка аст, бародари азиз, яъне драмкага аст, ярамкага. Ва ҳози мо дар калидор ресонагӣ ҳастем, бародаро. ҳози ма ҳамаша ба навор мегирам, нишонтон метиҳам. Ман боварӣ дорам ки дар ҳамаи шумо маъқул мешавад. Рафтем ман, бародари азиз, лайкро фаромӯш накунед.